Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар як шуморо ба хайру шодӣ мегӯям ва якчанд мошинои беҳтарин омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Боварӣ дорем ки навори имрӯза барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Навора то охира тамошо мекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, албатта ки дар канал обуна шавед ва дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Салому алейкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно мо барои шумо раҳо овардем. Скидка тахфиф яъне эълон мекунем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменто таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намудо ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед борҳои хиратонро аз Россия ба Тоҷикистон равон кунед ё ин ки аз Тоҷикистон ба Россия равон кунед, мо ба шумо тавсия метавонем ки аз ширкати Акаи Беруз истифода баред. Акаи Беруз 24 соат дар хизмати муҳоҷиро аст ва зиёда аз чанд сол мешавад ки ба ҳамин кор машғул аст. Борҳои шуморо ба ҷои гуфтагиатон оварда мерасонад бо нархи арзон. Номерош дар рӯи экран аст. ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Мерседес сечка бародаро хуб некта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 98 сол, объёми 24 қатияй. Газ ҳам дора ка? Газу бензинай. Касои да маъқул мешавад, номро якара мемонам, занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. Тайинровкаш як моҳи дига мондагиай. Ози ман айҷоша камера мекунам, тамошо кунед. Ҳолаташ хубай. Ози як саломшо мегирам, тамошо кунед бародаро. Сечка бисёри бародаро хоҳиш кардидан. Коробкаш автоматай, кондитсионерш яхай. Чихуло ҳама нав қоидави. Магнитофон, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. Лукам дора. Ози бо як қафо мегирамаш. нарх чанд тайра ака? 80 та нархш хеле бо муомилаам дора. Не моторшам тамошо кунед. Моторш дучо. Чанд қадр аз худ дошта боша яка? 100 та чанд қадр мехӯрад? 75 да. ҳолаташ беҳтарин. номрои телефонтан мегӯй ака? 3 900 331. Хуб ман номро якара мемонам. Занг бизанед, номрошам падарка. Номрошам падарка. Сечка ҳолати хубаш. ҳар бохтуна мебинед дар камера. Хундай саната бародаро хуб некта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. объёми 2 қатъи бензини холӣ ҳамаи навортош кор мекунад. 2010 сол ҳамаи навортош кор мекунад. 4 та ванушам навай. ози ҳамаи ҷоша камера мекунам, тамошо кунед. ози як салонша мегирам. дар шавои какая салон шаб гирем. неста клитош. хеле тамошо кунем бародаро, ҳамаи навортош ҳаст. чор таваношам навай тайинровка ҳаст. 2010 солаш задни камераам дорад. ай бохтуна мебинен олача. коробкаш автоматай. нарх чанд тайра ака? нархш 125 000 сомон бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед, қатъиан муомилаи хубам мекунад. ҳамаи навортош кор мекунад. 4 та балоншам навай. коробкаш автоматай. чихуло ҳама қоидавиян. дарои электрон
автопилот ҳамаш ҳаст. номро яка 127 46 66 66 125,000 бо миллион доллар. Тамошо кунед, ҳолаташ хуб аст. Ҳундай саната 2010. Opel Astra 8 бародаро, хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед. балони 17 қати дискои ҳойдаи задагие. 2006 будакана. 2006 сол. Объемш 1.6. 1.6 4 та балонуш нав. Тамошо кунед Astra 8 балони 17 қати. Балони 4 та балонуш ҳам навай. Оз як санош ҳам мегирем. Даро электрон мультирулам дора, коробкаш механика. Навартош ҳамаш кор мекунад. Озяга хафа мегиримш. Нархи чанд така? 66 нарх 66000 сомон бо муомилаам дора. Ман онро якара мемонам занг бизанем касида мақбул мешава. Бо қатъан муомилаи хубам мекунад. Ҳамон онрои телефон там мегӯяд ка? 52 чанд? 552 552 77 77 97 занг бизанем касида мақбул мешава. ҳолати беҳтаринаш ҳай бухтонам мебинед дар камера. номи канали Автолайф занг бизанем бо барои шуморо арзонам мекунад. ҳолаташ хубай. хуб ина бародаро Зефира ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 2008 сол ай объёми 2 қатияи. нарх 62000 сомон. касида мақбул мешавад. номро якара мемонам занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. 4 та балонуш навай сасяниш қоидави оз як санош ҳам мегирам. даро электрон коробкаш механика. салон қоидави тамошо кунед. потолокшам қоидавия. ҷӯи нишаст қафодам ҳаст. ҳаштоду та нархша ҳуҷҷат таъинровка ҳамаш соломай. балонушам навай. хуб ишам як ами акай. ишам ами акай. иш консолай? 2010. объем 1.8 қатия я? 1.8. Я ишам ами акай 2010 иш объем 1.8. ишам нархш 82 та 4 та балонуш навай. вагон яй ҳамаш қоидави ӯзбама ҷӯша камера мекунем тамошо кунем. касида мақбул мешавад. номро якара мемонам занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. моторшам як тамошо кунем. аккумуляторш навай. балонуш қоидави оз як салоншам мегирам. 4 дар электрай мультирол коробкаш механика. каталогчон тамошо кунед. иш дар кора? 2009 буда 2008 кардем барои раснамоишка буда 2008 кардем. балону ама қоидаи 4 та балон. 82 82,000 ишам
Iş 2008 яиш? О, ин 2008 опс. 2008 опс 4 таваноныш наваишам. Бензини холӣ наватош. Дизел, дизел. Ей дизел а? Балону 4 та нав. Тамошо кунед. Моторшон тамошо кунед. Нархи 83 та. 4 та балоншам нав. Оз як салоншам мегирам. Пул дори ҳози охирӣ. 4 дар электрай, коробкаш механикаи, мултирулам дора. Касера маъқул мешавад, номраи кара меонам, занг бизанем, бо якам барои шуморо пурра маълумот бетар. Нарх 83 така. Я номрои телефон тавти, я номрои сӯза. Ҳуҷҷатошам солонае. Номрои телефон така. 900 24 78 88. Занг бизанем бародаро. Ин ҳамиша